рӯзи душанбе дар шаҳри Сочи, Русия, президенти ин кишвар Владимир Путин ба раҳбари Беларус Александр Лукашенко гуфт, Москав ба Беларус ба маблағи $1.5 миллиард қарз медиҳад. Дар айни замон Путин таъкид кард, ки мардуми Беларус бояд буҳрони ин кишварро бидуни дахолати хориҷӣ рафъ намояд. раҳбари Русия бар ин назар аст, ки пешниҳоди ислоҳоти сарқонуни Беларус иқдоме дар самти дуруст аст. Путин мегӯяд: мо дар бораи пешниҳоди шумо дар мавриди конститутсия хабар дорем. фикр мекунам он мантиқӣ, саривақтӣ ва ҷавобгӯӣ тақозо аст. ин аввалин мулоқоти рӯбарӯи Путин ва Лукашенко баъд аз интихоботи баҳсбарангези президентӣ дар Беларус аст, ки ҳукуматдории 26-солаи Лукашенкоро бо таҳдиди ҷиддӣ мувоҷеҳ намуд. мухолифин мегӯянд, ки интихобот саршор аз тақаллуб буда, овоздиҳӣ бояд аз нав доир шавад. Лукашенко айбномаҳои мухолифинро қабул надорад ва таъкид мекунад, ки эътирозҳо бо дахолати хориҷиён ташкил шудаанд. дар ин байн беш аз ҳазорҳо тарафдори мухолифин боздошт ва раҳбарони онҳо ба тарки Беларус водор шудаанд. пешвои мухолифини Беларус Светлана Тихановская аз Русия дархост намуд, ки орзуву омоли мардуми ин кишварро нодида нагирад. ӯ мегӯяд, мутаассифона Кремл дар як саф бо раҳбари худкома Лукашенко истодааст. Тихановская рӯзи 14 сентябр аз Литва тавассути скайп ба саволҳои телевизиони Настоящее время посух дод ва аз ҷумла гуфт: мардум мехоҳанд дар Беларуси нав бидуни шахсе ба сар баранд, ки солҳои зиёд қудратро ғасб карда буд. мардумро наметавон мутаваққиф кард. чанде бештар мардумро азият диҳанд ва чанде бештар мардумро ба ҳабс гиранд, ҳамон қадар аксулъамали мардумӣ шадидтар мешавад. мо доимо ҷонибдори муколама будем ва фикр мекунам ҳозир ҳам беҳтарин роҳи ҳал муколама аст. ва воқеан дар натиҷаи муколама мақомоти давраи гузариш танзим шуда, интихоботи нав ташкил хоҳад шуд. мирной организации следующих новых выборов. Вот и все. Светлана Тихановская умедвор аст, ки ба зудӣ имкони бозгашт ба ватан фароҳам хоҳад омад.